Салому алайкум, бародари азиз. Infinix Note 40 омад. Note 40 8 ба 256, 17 500 рубл. 45 ватт быстрый зарядка поддерживать мекунад. Камераш 108 мегапиксел, ки яке камераҳои хуб. Отпечатки пальцаш да баруш. Ана хеле чоркунҷа ранган, короче. Дизайношон ба фикрам бад нест. Нархшам хуб. 17 500 рубл, бародари азиз, на марҳамат кунем, омада харидорӣ кунем, мешава. Характеристикаош, характеристикаи бад нест. 45 ватт быстрый зарядка, 108 мегапиксел ва 256. Хотираш ки нархи беҳтарин ба фикрам 17 500 сум. Баъд ин хеле телефони Tecno Pova Neo 6 аста, 7000 мАч батареяша. Хоб, барои шахсое ки батарея муҳима, метавонед ҳамин телефон харидорӣ кунед. Характеристикаш дар руш навистагӣ. Ки чӣ саволе дошта боша, номеро дар рӯи экрананд, занг занем, мешава. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрасӣ, номерои мо.